ҳамҷоёни азиз, 10 июни 2024 шаҳри Самарқанд, магазини Боғбон. орзу ҳавас дорем ки ҳамхели магазин кушом. Ман орзу ҳавас дорам ки ҳамхели магазин кушом дар Тоҷикистон. аз доруворию тухмиҳо сар шуда то ҳозир ава меравем чӣ доран. аз ҳамин тараф сар мекунем. ин тараф қайчиҳо 10-15 намуд қайчии токбурӣ. ана килонкаи пайвандам буда соли ман як 2-3 килонкаи пайванд харида меравам. ана ин аро қайчиҳои электрикию мана ин хай хулоси гап ки манамин барои боғбонӣ ҳамаи чизи инструментҳо. ана ин барои трактор кардану кимчию трактору ва қисмои эҳтиётишу арраю фонарику манам чизе ки барои боғбонӣ дар кор аст дар инҷо ҳаст. баъд ин тарафаш ба ана ин зинапоя ҳаст. лесница 1500 сомон будааст ин лесницаш. дидед лесницаи ино чи яка грунт ино для цитрусови мана барои лимон замин, барои лимону мандарин грунт замин, цитрус вермикулит ман орзу дорам ки дар Тоҷикистон ҳамина ҳамаша барам. торф грунт для газонов. намедонам ба орзуам мерасам ё не. ман дар якҷо магазина хонао дарама фурӯхта бурда додем 2021. як ширкати раҳмон 2016 2021 бояд месупорид. 2025 шуд аст намесупорад. аз ман гурехта мегардад. чӣ дард дорад намедонам. хай хулоси гап мана бинед. инам кадом доруворӣ бошад. инам кадоми дорувориҳо бошад. ана аз туркия овардаги агро анталия mpkш ин дору. ин мана инҷа процентош ҳаст. азот фосфор калий бор. худо хоҳад насиб бошад ягон соли дига аст агар ҳамун стройкачи мана фиреб накунад. раҳмон 2016 магазини мана тияд агар мо ҳама ҳаминҳоро барои шумо ташкил мекунам. ҳаракати ман ҳамин аст. фақат кида данағалтем. хай ҳукумат будаги сохи намемондаги скида дағалтем. аз ҳамин гурехтанаш ман хавотир ки аз ман гурехта мегардад. мана ин тухмиҳои помидор бинед. тухмиҳои помидор баъд дорувориҳо муқобили ҳар намуд касал дорувориҳо овардаги витаминҳо оварда мондаги дар инҷо. ана ҳамин хел Тоҷикистон да магазин кунам ки ҳамин дилхоҳ одам омадаги кадоме ки биёд ҳамин чизе ки дар кор харида гирифта равад. тухми кимчи тухми юнучқа бошад. тухми юнучқа буданаш дар кор. халтачоӣ сатилчоӣ халтагии мана салафанӣ инҷаш бо инструментҳо омадагӣ. мана инҷа тухми ҷугориё 1-2 намуд. инаш тухми чӣ чашмам соз намебинад. инаш чашмам соз намебинад. хай як 10 рӯз пас Россия рафтани оператсия кунӣ. умуман нишонтии намедонам чӣ мешуда бошад. равем дариш чӣ мешуда. ана мо омадем ҳамдиёрони азиз назди бо мана инструментҳо алафдараву газон мана клёнкаҳое ки барои тарбуз дигар чиё истифода бурда мешавад. коридан подпленка будааст инҷа. ана инҷа соя мекунед ки болои дарахторо афтоба мегузаронаду. мана бинед боға болош соя мекардаги сеткао. худо мо соҳиби хеле магазин мешуда бошем насиб бошад. белу кетман мана инҷо будааст ҳамаш сифатнок худи ӯзбекистоно производствош. ана обои қатрагия таҷҳизотош мана шланг таҷҳизотҳои оби қатрагӣ истеҳсоли худи ӯзбекистон.
қубурҳои обгузар қубурҳо труба мана ин шлангҳои обои қатрагӣ ҳамаш ҳамҷо будааст. акун нарху навои ина ман аниқтеда намешнам, чунки вақт бисёр меравад. ман шлангҳо барои истифода барои рӯи ҳавлӣ. ин магазин бо ин тараф паворот доштааст. бовая бинед, ин камоа магазин набудааст. дорувориҳошо бинед. медуреду дилатон хостаги дорувориам мегиреду мемонед меред. стимулятор яъне ки ниҳолро калон мекунад. мана вай эдагум будааст. эдагум гуминове кислоти будааст да, гумат торф, гумати торф. ин вагмонам истеҳсолоти худашон дидед. ин замин майдакунакҳоа запчастош, мана ин замин майдакунак тракторча. дар ҳақиқат магазин будааст. хел магазин акун инқадар ман ҳеҷ вақт ёфта наметавонам. фунгисидҳо превент фунгисид ба муқобили касалиҳо. хулоси гап чӣ кадом фунгисиди хоҳед меёбед ҳаминҷо. ана ҳамҷорон азиз, фунгисидҳое ки ба боғҳои калон дар кор, ба миқдори калон ман инҷо пур ҳама чӣ ҳаст. дар ҳақиқат магазин будааст. ҷонон магазин будааст. ҳама дору инсектитсид, ин ҳашароткуш инсектитсидаш. тухмиҳо, тухми тарбуз, тухми пиёз ҳамаро будааст. эдагум, ин витамин гумат. тоҷикистон бароварда шудааст. акай умед, ман оли реклама мекунам шумо ба ҳафти дига. ини худомон беҳтарин аст. ана ин грунт для газонов. инҷа заминҳо мефурӯшанд. ана омадем оби таҷҳизотои оби қатрагида. ина бинед 1 2 3 4 5 5та филтри калон мондагӣ. инҷа запчастош 5та филтри калон мондагӣ. инҷа буд микрофилтр. дидед, барои заминҳои калонам ҳам хеле истифода мебаранд. ҳай барои ин пули калон дар кор. ин запчастош қубурҳояш ҳама ҳамин истеҳсоли худи ӯзбекистон будааст. ҳамин винтилҳо, мана ин шлангҳо, ана вай сояҳо. хулоси гап ки беҳтарин магазин. ниҳоят калон. мана ин запчастҳои ҳамон оби қатрагӣ мекардагӣ, оби мерафтагӣ. мана бо якдигар оби қатрагӣ, системаи оби қатрагӣ. ин ҷои барқ таъминкунӣ. инашам якта будааст. чӣ нисондагӣ 137 куб 135 куб об медодагӣ. ӯзбекӣ нисондагӣ ман онқадар намедонам. нархаш нест. чанд пул мешадаш нарха намедонам. гуфти баъд касо ки бахил будем намегуфтиян. 450 куб. хайн вобаста аст сатҳи замин аст. ҳамдорони азиз, мана ин буд як наворча аз магазин.